Салому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, касоне ки мегуфтанд, ки да Атоми пул нест, пул намегирӣ, вақте ки мо 1000 рубле ё 3000 рубл кор мекардем, одамо механдиданд. Ва инак дададам ямоҳа ойлик, ямоҳа меҳнати ма кардагӣ 90 000 рубл. Ина ёр ба хусият, а 1 июл то 1 август. Ана касоне ки мехоҳед командаи мода, аз ҷумла шумо, биёен, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экранай, оиди кор бинависем, мо шумода мефаҳмонем. 2,5 моҳ, максимум 3 моҳ кор кардан дар кор, ки анами ойликда бибурӯй. Ман моҳи май корро сахт кардагим, на май, июн, июл, 3 моҳ кор кардагим. Дар ин 3 моҳ ҳамагӣ 1800 рубл ма чӣ харидагим? Бор харидагим. Моҳи март дига харид кардагӣ нестам. Барои ҳамин мехоҳед, ки расходи кам, ойлики бисёр, марҳамат, ширкати Атоми дар хизмати шумо. Дӯстони азиз, майнаи румола бастам, сафедша. Бегум, ба икрта кадомша бандум? Зардаш вообще туғри нагирифтестай. Вай, ну, цвети бордовый буд, чи хеле буд, малиновый вообще. Ба гуфтам, эхай, бер, сафедша бандум. На, сафедша бастам. Бисёриё нависиянд, ки румоли японский. Ҳо, рост, японский. Давиди марам расид, румоли японский мегуфтанд ира, чорглая, панҷглая, нам хеле. Чанд касе ки да ёдаш расид, боя хело мегӯянд, оча ма 45 солая дора, оля мебанда. Ана, дӯстон, маам 42 солаем, сар кардам ин румолора бастан, худамда маъқул шид. Духтарако, шумо дар бораи нумоло гуфтен, ма сари нав гав задистабудем, ки звонок шид. Ҳо, японский нумол одамо нависиянд, 45 сума. Вақти союзда ҳамин 45 сум агар боша, не слишком қимат, вақт танга манга буд. Шумо доштем хеле нумол? Чанда? Намедонам, як гала буд. Як гала. Мара мегӯянд, охти румол намебандӣ, румоло истода дорум, шолшол. Ба ҳамон вақт, духтаро, бо румолои, медонӣ, чӣ хеле буромадагӣ буд, материалшон хеле комбахтӣ буд, секинҷа будану чӣ доштан, ам гуфти ами администратор, шолшолако доштан. Ана мора мо мебастем у вақт, фаҳмидем. Ана насчёт видео бисёр нависен, апай хосият, ана чӣ мекунен? Видео тамошо мекунен? Видео харидем, гуфтум ку, духтаро, видеоро харидем, шав тамошо. Ака уже шиштем, чипси мипси тайёрӣ, тамошо мекунем, гуфтем, механдем, ки шнур надошта. Ака шнур ирӯза ёдам набуроя, равам харам, баъд тамошо мекунем видеои кӯҳнара. Ана, дӯстони азиз, мо офисда кору бор қатъи машғулем. Ман нишон дидем, ки борои Тозон чӣ омадай, партияи охирон. Инаҳа, ширкати Тозонда инам хеле блендера чи, ма ҳеҷ нафаҳмидам. Ҳа, кас ҳарчи мега: як кас блендер, як кас измельчитель, як кас кухонный комбайн меган, сад ном кардагиан ира. Анами измельчитело омадагиан, 3,5 литра, бо и як хелош да ина мо дорем, баъзеш надора. Иш чӣ доштай? Два в одном. И барои фаҳмидиян, ки барои Тоҷикистон свет камтар нестай, дар Тоҷикистон ручной чиам доштай, вақти свет набоша, ручноям тов мехӯрдай лезвиёш. Анам хеле ай духтаракҳои мо заказ кардагӣ, борошона мебаранд. Ана касоне ки мехоҳед Тозон кор кардан, номерои администратора инҷада мемонам, бинависе, шуморо ҷавоб медиҳам, мефаҳмона оиди кор. Инҷа фақат борои Тозона инҷа тайёр кардагӣ, мондагӣ. Як вақт дар каталоги Тозонам хеле самовар, электрочайник доштем, ҳозир уже надорем, тамом. Охирон бормона мебаранд, овардем, 6 литра буда, беҳад чизи хушрӯ буда. Кушодем, дидем, ша нормальный, чиза ки интересный. Аи уже дига заказ намегирем, барое ки складода нестай, бо 3 сол гарантия доштай. Дӯсто, тамошобино, мо панҷдек омадем, инҷа ошхӯрӣ омадем. Чой тухмхе подозрительно гуфтистай. Ҳама касай намиҷа даштагием: ма, апам, Рамунали, Дилафрӯз. Аҷа рост сохтмон мерем. Тамошобино, мо агар ду порс бигирем, намерасад, дувним порс мегирем, зиёдчӣ мекунад. Инамиха Дилафрӯз вообще нахӯрду қа. Баъд мо да ёд мо расим, мо саҳари корвонро омада будем, самуса хӯрда будем. Хулоса, инам хеле мехезем, мерем. Аку компот бамаза. Объект омадем, дӯсто, мактаба бинем, уже почти тайёр шидае. Ина уже решёткаҳоша задия. Ман мегӯм, ҳамин сол одамо меоянд, апа мега, не, ки мебиёя ҷаи сол одам, ин ҷода одамо зиндагӣ дорам. Ина мактаб. Дӯсто, и хока бине. Хок. Уна тамошобино қума анаму халта мекунанд. Ба халта қати амо коргаро боло мебуроранд. Нигоҳ кунед, чанд этажа. Этажа қумбурорӣ кори осон нест. Барои ҳамин қимат буда. Ҳар яктаи ҳамурам хе мебуроранд. На, ки мо ина иҷадем хайрат, мо чорум этаж раем. Шумо гуфта ки лифт надора, и дом дора лифт. Не ки ҳозир намекушоям, барое ки ҳама сохтмона чизоша мебурора. Нигоҳ кунед, карниз. Барои ҳамин лифт ҳоли гирон накардиям. Кай сохтмон тамом шавад, ба лифта пул мекунанд. Иха ҳозир ҳама қими семента ба лифт мебаранд. Ва медонанд чӣ кор кунанд. Водопровод чӣ набинед. Анам хел корҳо рафтест. Ина хонаҳоша бичихе хушрӯя. На, иҷода магазин шаҳриёрда духиё. Антара холодильник дошт. Мо да як чизи дига дар курай. Более-менее подарка да стиралка. Як кас туй дора, мегем стиралка бари чӣ хелиша бигирем. Арзон боша, ҳам LG боша. На, ёш ба фикрам қиматоша, чун номош неизвестно. 3600 сом. 6 килоа. Ана иш чӣ буда? 4150 сом 7 килоа. Ҳо. Ҳо. Ама амре мо хулоса мо нархҳоро дидем ва фикр кардем, ки беҳад туфай қимат мешавад аи туй. Дӯстони азиз, дар ёдтон аст, ман ҳамин магазин шаҳриёр омада будам, ягон чи транспорт набуд, термос харида будем очамда. Фаровард мега, оча иҷа чӯ ҳечи намея? Ҷои оваяй, вообще бе транспорт, да? Такси даже намегзарад, дӯсто. Офтова бинен, дарахт даже нест дар кӯча. Ана хаш дад мекунӣ ҳами офтобӣ. Ман ёдам буромада буд, ки дар иҷа транспорт нест, дар офтобӣ бояд бести. Кадом? Омаданда. А, ждать мекард 10 соат. Бибинем материали пештара. Ина и материали пештара ҳай. Ина иш. Мегум як ҷо да кӯҳна бозор. Кӯҳна бозор ман омадам барои дигар чӣ? Айдруш бояд бигзарам, сини сантехнико бурам, не ки мана иҷа застряд кардам, материалҳои кӯҳнаро дидам. Хушрӯ. Не, мара фури. То баъми пирта мекардан одамо. Хунбархошам хеле мо доштем. Умывальник бихарем. Бояд айболои айдруиҷа медромадаем, мерафтай пушти ҳами бозор. Ана мо пушти ҳами бозор гузашта рафтестем. Ҳамихе, а инахе дарвоза буда. Барои ми мо аюсу дуромадем, материало ай раҳ буромад, ма нишон додам туна. Так, ҷо боша ҷои умум.